Ассалому алайкум тамошобинони канали Маъмур Азия. Хуш омадем ба канали мо. Имрӯз мо қарор дорем дар ноҳияи Хуросон. Бародармон ба фермаи Хуросон даъват кардагиай. Ҳаминҷа адресҳоро фаҳмонда мегзарем. Анаи трассаи Бохтар Душанбе бародаро. И тараф тарафи Бохтар, и тараф тарафи Душанбе меравад. Ҳаминҷа мазор ай бародаро, қабристон. ҳамин рӯпарои мазор дай дурунда фермаи бародаро. ҳозир ҳамунҷа мерем. буқо омадагӣ будааст, буқои хушзод, буқои зотӣ аз хориҷа омадагиаст. ҳозир рафта кӯ мебинем чӣ хеле буқо омадагиай, чӣ омадагиай дар навор мебинем. шумо бошад яктаи лайка монда навора то охир тамошо кунем бародаро. касоне ки дар канал обуна шидагӣ нестанд, ҳатман ба канал обуна шавем бародаро. рафтем иншоалло ҳозир аз дуруни ферма навора сар мекунем. хоб бинандагони азиз, ҳозир мо ина сиёмка карда биромадем даруни фермара. молҳои нав омадагӣ будааст. хоб ана инҷа маҳсулотҳои худи ҳамун хоҷагии зотпарварӣ будааст. маҳсулотҳои худи ферма, яъне истеҳсоли ватанӣ. мо бояд якум дараҷа ҳамин истеҳсоли ватаниро дастгирӣ кунем, ки ин ҳам як намуди ҳиссагузорӣ ба пешравии давлату ватанамон мебошад бародаро. барои ҳамин мана хоб ҷурғот, қаймоқ, сметана ҳамаш маҳсулоти ватанӣ, хоҷагии зотпарварӣ саодат дар ноҳияи Хуросон бародаро. ҳамин маҳсулотҳоро дар мағозаҳо шумо дидем. ҳатман яктагӣ харидорӣ намуда маззашро як санҷида бинем бародаро. беҳад чизи хуб аст. ин ҳозир дуғша хӯрдем, яъне истеъмол кардем. чалоб мегӯянд, чалоб мегӯянд ами забони мардуми қатӣ чалоб. чалобша хӯрдем беҳад зур. сметанаш, қаймоқ, ҷурғот, ҳамаи намуди маҳсулотҳо ҳаст бародаро. инстаграмша ма отметка карда мемонам. ҳатман дароен ва тамошо кунем бародаро. оптовико магазиндоро боша ина метавонем заказ кунем. рақами телефоншам ҳозир ман нишон метиҳам бародаро. ҷумҳурии Тоҷикистон, ноҳияи Хуросон, ҷамоати ҳилоли деҳаи Гулрез. рақами телефон 918 46 94 92. барои харидорӣ кардани ҳамин маҳсулот шумо метавонед муроҷиат кунед бар ҳамин рақамҳо бародаро. тавсия метем. беҳад маззашам, сифатшам зуд.
бародарони чорбопарвар, агар моли шумо алафи додагитона таи пок карда исроф карда иста бошад ё ин ки ҷодуи дасти хати алаф майдакунӣ дар ҷонтон задагӣ бошад ё ин ки алафҳои сахта хӯрдан да молото мушкилӣ бикашад, пас мо драбилкои универсалӣ якчанд намуд овардагием. ай 3 киловатта алюминий, 6,5 киловатта меди, ҳамаи намудаш ҳаст бародаро. барои алафи тар, алафи қоқ, барои донагӣ, барои ҷугории гандум, ҷав, ҷугории босута, ҷугори поя, любой чира майда мекунад бародаро. 220 волти розеткаи хонақатӣ кор мекунад. доставкаш ба тамоми Тоҷикистон ройгон аст, бепул. нархошон аз 3300 сомонӣ сар мешавад то 3700 сомона. хоҳишмандон метавонанд омода ай пеш бибинанд коркуниша, ё ин ки ба телефона метавонед заказ кунед. рақами телефон дар рӯи экран, телефон WhatsApp ҳаст бародаро. фирмаи Алтемур, фирмаи Янчар, 3 киловатта, 6,5 киловатта алюминий меди ҳамаш ҳаст. харидорон муроҷиат кунед. хуб, як бори дига ассалому алайкум тамошобинони азиз. ана мо даромадем дарони ферма. иҷа буқои грейфорд будааст, ғуноҷинои лимузин будааст, баъд пародаи Микки Маус, баъд сименталои тозаи калон калон барои зотгирӣ ё ин ки барои бонӣ. ҳозир ҳамаи маълумотоша метем бародаро. хоб нархоша, весеш, килобаркаш чанд мешавад, почаш хати чанд мешавад, ҳамаша гап мезанем. шумо навора то охир тамошо кунед. мо навора сар мекунем бародаро. анаи буқаи ҳамин ай майдош сар кардем. буқаи лимузин, пародаи лимузин. весошон ай майдаи майдаш ай чанд сар мешавад? як дона 260 кило дорад, дигаш аз 300 боло. бародаро. ай 260 сар мешавад. мисолш ай 300 боло. рафтан мегирад симентало бо вазмитарам ва ёшам маълумотоша гап мезанем бародаро. анаи аввал хушро тамошо кунед саросима нашида. анаи дута ғуноҷин ая? Ғуноҷини лимузин. ғуноҷинои лимузин мана бародаро. хӯрдан, саломатиш, ваксинош ҳамаш гирифтагия бародаро. ай ин ҷиҳат дилтон пур бошад. анаишам ғуноҷина, ғуноҷини грейфорд, Грейфорд якум сорт. якум сорт бародаро мана тамошо кунед. ҳозир ай дурунам қафошо мегирем. ҳозир ай аввал ай пешиш як бор нишон метем, ай дурунам даромада нишон метем бародаро. ана молкуно бошад беҳтарин вариант. акнун майда майда мерем тарафи буқо. усун калон шуда рафтан мегирад. анаишам ино шохдоро, варианти шохдор каседа. шохдор маъқул бошад. мана бародаро. хӯрданаш, саломатиаша, ҳамин моли солим бародаро, ай хӯрданаш маълум ай. Ис чизошда гарант қати, ваксиношон задагӣ. шумо як бор ай пеш бинед аввал. иҷа вариантҳои шохдоруш бародаро. исту сар мешавад бешох, яъне калош. майда майда калон шида рафтан мегирам. хоб весошона гуфтем якта 260 кило дорем гуфтена. якта 260 кило, усунаш ай 300 боло. ина ё усунаш бо майда майда ина калон шида рафтеста. калон тарош барои чи айда бонӣ, барои бастан мегӯен. мана иноро ай пешошон як бор тамошо кунед. грейфордои якум сорт бародаро, чистами зоти гӯшти. мана моло беҳад вазеб, саломатиш, ҳолатшон беҳад зурайнок, ису калонтарай бо. касоне ки калон мегиранд мебанданд. пародаи грейфорд яке аз беҳтарин зотҳои гӯштиай. ҳаку ира медонистагиҳо медонанд. хоб ака нархоша як мефаҳмонӣ? Нархошон ай ҳам поча савдо мекунем, ҳам килобаркаш ака. аз 18,000 то 24,000. ай 18,000 то 24,000 и поча савдо. Доставкаш ройгон. Ройгон. доставка ройгон яктан боша, як сарам боша, доставкаш ройгон. гап нест ака. аз ҳисоби хоҷагӣ. аз ҳисоби хоҷагӣ, хоҷагӣ Саодат,
Хоҷаги Саодат. Як там бошад бародаро даставкаш ройгон аз тарафи килобаркаш 55 сомон, майда 60 сомон. Килобаркаш 55 сомон калоноша, майдош 60 сомонӣ. Бо ягон сум арзон мешавад. Бо муомила мекунем чанд та мегиранд. Ҳозир ман иноро дурун дуромада ай қафошам як бор мегирам бародаро, баъд наи сименталода мегзарем. Бинандагони азиз, ина мо ай даруни загона омадем, ай қафошонам як бор буқора тамошо кунем. Исо ай калонош сар кардем бародаро. Хоб сини соли буқо ай 8 моҳ 9 моҳ сар мешуда то 1 солара грифордо сименталора ози бо маълумоташа метем. Иноро аввал шумо як бор ай қафошонам тамошо кунем. ина паҳмиша корпусу дигару дигар ҳамаи чизоша хушро тамошо кунем. баъдан харидорои аниқ мана муроҷиат кунем бародаро. касе завқманди ҳами бонии зотии гӯшти бошад, ина марҳамат. беҳад буқои хушзод омадагия. грифордоро ҳами боникадагиҳо боша бародаро дар комментариҳо бинависен. ҳами результати грифорда дидагиҳо аку худшон медонанд. бе ягон таъриф, бе ягон чӣ. ира боникадагиҳо худшон медонанд бародаро. ҳами боникадагиҳо боша дар комментариҳо нависен. чӣ хеле вес мегирад, чӣ хеле результат метиҳад. грифордои якум сол бародаро. ай беларусия гуфтен ака? ай беларусия. молои беларусия бародаро. ҳаминҷа чандтае ки бошад бародаро, ҳамаш фурӯшӣ. дута сета хуноҷинаи дигарош ҳамаш буқача. рӯзи як бор ай қафошро мегирему, баъд сименталода мегзарем. сименталои беҳад зур астае, хусусан гигантош ҳами тозаш якум сортош астае. ана ино бародаро, ина сета хуноҷинӣ ки гуфтем ку, дуташ лимузинай, якташ грифор. ино ҳам беҳад зур барои молкунӣ. анаи ахирон ду буқаи бародаро, пародаи Микки Мауса, анаиш лимузин. ина марҳамат бародаро, каседа чихелиш махқулай, калонш махқулай, средниш махқулай, ё ин ки хуноҷии махқулай, харидораи аниқ маслиҳат карда хоб харидорӣ кардан мегирен. ҳозир акнун мегзарем ба буқои симентал. буқои симентали элита. ина бародаро акнун навори сименталоро сар мекунем. ака маълумоти сименталоро гавзам майда. сименталои зотиян хоями хоҷагӣ хичон сименталои беҳад нағз барои насл беҳад нағзанд. ай ҷиҳати ветеринаришон ягон касал надоранд, тамоми ваксинаҳо гузарондагиай. ишам ҳам почасавдо, ҳам килобаркаш. хоб ино сини солошон ай чанд қайна сар мешаванд? ё аз 1 солаву 3 моҳа боло. ай 1 солаву 3 моҳа боло. то 2 солара. то 2 солара. хоб вазншон ай чанд кило та чанд кило? ай 550 то 800 кило ара. хоб ай 550 то 800 кило ара бародаро. балешикои симентал барои бонӣ мегӯянд ё ин ки барои зотгирӣ мегӯянд, ина марҳамат. ҳозир мо то охирша норам ай пеш як бор сиёмка мекунем, баъд ай қафош. норам ҳами чӣ хеле ки ака гуфт, хӯрданаш саломатиш 100%, ваксинаош, доруош, ҳамаи чизош задагиай. ай ҷиҳати ҳами саломатиш бо дили пур бародаро. ана ира бинен. афишм ки ҳами зури зурш ҳамияй. 15 литр шир мехӯрд дудакишда. бусалагишта. ина бародаро 15 литр шира мезадай майда кишта. хеле зот шидагия беҳтарин. хоб исудам аст. сименталоам ҳам хел бародаро. хоб шохдорош ҳам будааст. бешохшам каседа чӣ хеле маъқул бошад.
ина бародаро таи гардана нигоҳ кунед. ай моҳи лаққада зура и ёштаракош ёштар майдашам ай ҷамъ бо дута майдатара шудааст. хеле гуфтем бародаро килобаркашам поча савдоам ҳамаи вариантош ҳаст. Иноро ҳам як рози ай пеш бинем, баъд ай қафошам нишон метем иноро ҳам. барое ки хушрӯ бинен, маъқул кунем, баъд харидори аниқ шуда занг мизанем бародаро. Мана сементалам сементалҷона. ҳоз ай қафош мегзарем, ай қафошам як бор нишон метем бародаро. ина бародаро. вале шикои сементал ҳаракат кунем ки дер намонем. ина бародаро як бор рагардияшу ай қафошу хушрӯ тамошо кунед. моло беҳад хушзота, беҳад. муҳтоҷи таъриф ҳам нестам бародаро, ҳамин чизе ки ҳаст ҳамонро нишон додестем. ба фикрам ки ҳамин ҳамада маъқул мешавам. дили ма пур ай ҳамин зотҳои ҳамин моло. ина бо мана дута фасонш дар инҷа, якта шохдор, якта шохкалта. барои бонӣ мекардагиҳо, барои зод мегирифтагиҳо ана беҳтарин вариант ай. неҷа дутаи дигар. ай қафошонам хушрӯ тамошо кунед. ина якте дигар варианти хубаш. Ш. ай бародаро дутаи охир. дутаи охир бародаро. ина ҳамаи бухора нишон додем, ай пеш, ай қафо, ҳамаи маълумотоша додем. бо ягон савол бошад дар комментариҳо нависен, ман ҷавоб метавам. ё ин ки дар рақамҳои дар экран буда муроҷиат кунед. ватсап ҳаста я? ватсап ҳаста, инстаграм бо метавонед ки инстаграмам тамошо кунед. канали ҳамин хоҷагиро ҳам мемонем дар инстаграм. молои нав чизои молои нав омад мепартояд, баъдан харидорӣ мекунед. якум даст шуда харидорӣ кардан мегиред. дар инстаграмам бидроед, мо отметид карда мемонем ҳамин саҳифаи ҳамин хоҷагира. бародаро навора касе то охира, то ҳамиҷаро тамошо кард, дар комментари рақами 35 бинависед ки чанд кас то охир тамошо кардагиша мо бифаҳмем. лайкҳоро ҳатман бизанед. касоне ки обуна шидагӣ нестанд, ҳатман ба канали мо обуна шавед. хоб иншоалло наворҳои зур ҳоли аз пеш аст. аз канали мо дур нашавед. саломат бошед бародаро.